Алейкум, акай бародар теже. Бародар, ина мо айхид билет гирифтем дина бега да 17 500. Инам уже мардум дар самолёт сувор шидистай, мо мерем, сувор мешам. Акаҷон, миннатдор, ҳазор раҳмат. Бародаро, ҳами одам билет бигирен. Ба Худо қасам, дина занг задам, дина бега будам, мақсад билет пурсидам, 18 800 гуфта буданд. Лекин мардак ҳами занг задам, нархи давлатиш дар 15 500. Ҳами мардак гирифт, билета мара дод. Одамое буд, не ки бовар накард. Ҳами мардака гуфти гапҳои на, ма билет гирифтам, ҳами одам ма рискам гирифтам. Мисол, ака, хай, рискам набудем, мисол, мешава, не ки хай, чӣ хел бугум, хаем тари. Ина мардум рафтестай. Хай, ҷа ҳаста касое ки, мисол, ҳамин бародар гирифтагиян, ҳами акай Фахриддин, одамое ки отказ карданд, мисол, гуфтанд, ин намешава, на, мисол, дурӯға. Ина дурӯғ шуд, ина маълум шуд, ки во 18 800 гирифтанд, ма гирифтам, мисол, 17 500. Ҳами акай Фахриддин мада чӣ гуфтанд, ака? 100%. Дидем, бовар кардем, на? Зинда бошин, ака, паноту ба Худо, мо ина самолёт намешинем.